Узбекистон. дар шаҳри Алматои кишвари Қазоқистон мусобиқаи даставии ҷудо таҳти унвони Женис Кап оғоз гардид, ки дар он 17 дастаи Авроосиё ширкат варзида истоданд. ҷудокорони клуби Ҳоҷишарифи Тоҷикистон низ дар ин мусобиқа ҷудои меҳанро муаррифӣ намуда истоданд. Тими Ҳоҷишариф ба гурӯҳи 3 шомил гардид ва бо дастаҳои ҷудои Женис 2 Қазоқистон, клуби Севен ҷудои Ӯзбекистон ва Эделвейси Грозный рақобат намуданд. дар нерӯсанҷии аввали худ ҷудокорони тими Ҳоҷишариф бо ҳамтоёни ӯзбекашон дастба гиребон гардиданд. Рақобати аввалро Мулло Раҷаб Халифаев муқобили Нуфтуллоев бо пирӯзӣ ҷамъбаст кард, вале барои ӯ ба даст овардани пирӯзӣ хеле мушкил гардид ва билохира дар Голден Скор ӯ тавонист соҳиби имтиёзи пирӯзиовар бишаваду ҳисобро 1-0 ба суди тимаш бигардонад. дар дидори дуюм зери вазни 73 килограмм Абубакр Шериф бо Нӯмонов вориди гилем гардид. Абубакр хеле зуд тавонист соҳиби як имтиёзи вазаре бигардад. дар идома Абубакр Шериф дар дифоъ кораш хуб буд ва тавонист бартарии худро нигоҳ дошта пирӯзии дуюми дастаашро таъмин бисозад. дар рақобати даври сеюм Қурбон Кӯдиев зери вазни 81 килограмм бо Аброр Зиёдуллоев андари майдони рақобат гардида пирӯзӣ ба даст овард ва бо 3 пирӯзӣ дастаи Ҳоҷишариф ба даври дуюм рафт. дар даври дуюм ҷудокорони дастаи мазкур 5 рақобат доир карданд, ки ҳисоб 3-0 ба суди варзишгарони тими Женес 2 Қазоқистон гардид ва дар даври сеюм ҷудокорони мо бо намояндагони клуби Эделвейси шаҳри Грозний Федератсияи Русия ба рақобат пардохтанд. дар даври сеюм аввалин рақобатро Мулло Раҷаб Халифаев бо Шамилов доир намуда бо як имтиёзи вазари ноком гардид. Маҳмад Шариф Наҷмиддинов бошад дар нерӯсанҷии дуюм бо Ҳоҷиалиев рӯбарӯ гардида бо як партофти зебо, ки мебоист имтиёзи ипон дода мешуд, аз ҷониби доварон баъди тамошои наворҳои такрорӣ танҳо имтиёзи вазари баҳогузорӣ гардид. ҳамин холи ба дастовардаи ҷудокори тоҷик ягона имтиёз дар нерӯсанҷӣ мазкур шуд. ин ҳунарнамои олии Муҳаммад Шарифро Қурбон Кӯдиев боз ҳам муҷаллотар сохт. дар рақобати сеюм Қурбон Кӯдиев Азизовро аз тими Эделвейс дар Голден Скор бо як партофти зебову диданӣ шикаст дода пирӯзии дуюмро барои дастааш таъмин кард. дар нерӯсанҷии чорум ду ҷудокори вазни то 90 килограмм ба рӯи татамӣ баромаданд. Умедҷон Раҷабов дар як рақобати сангин ва тӯлонӣ бо Едил Султонов дар Голден Скор шикаст хӯрд ва ҳисоб баробар шуд. дар дидори ҳалкунандаи ин давр Мансур Раҳмон бо Али Матаев татамиро бо ҳам қисмат карданд. ин нерӯсанҷӣ ҳам хеле тӯлонӣ гардид ва дар вақтҳои изофа барои ба даст овардани имтиёзи тиллоӣ Мансур Раҳмон муваффақ шуд ва тими ҷудои Ҳоҷишариф бо ҳисоби 3-2 дастаи Эделвейсро шикаст дода пирӯзии дуюми хешро истиқбол гирифт. бо ин ду пирӯзӣ ҷудокорони дастаи Ҳоҷишариф аз гурӯҳи хеш ба даври баъдӣ баромаданд. Мансур Раҳмон ҳадия кард билохира барои тими Ҳоҷишариф роҳкушо гардид. офарин. дар даври нимниҳоии ҷудокорони дастаи Ҳоҷишариф бо дастаи ҷудои Локомотив Грин Ҳилл сабқат карда сарбаландона бо ҳисоби 3-0 ва пирӯзӣ даст ёфта ба даври ниҳоӣ баромаданд. дар нерӯсанҷии аввал Халифаев дар вазни то 66 килограмм муқобили рақибаш Чегемов ғалаба ба даст овард. пас аз он ҷуфти дигар ба майдон баромад, ки аз ҳайати дастаи Ҳоҷишариф дар вазни 73 килограмм Наҷмиддинов ба вориди майдон шуда бар муқобили Алоев даст ба гиребон шуд ва ин ҷудокори тоҷик низ ғалаба кард. дар рақобати вазни 81 килограмм намояндаи дигари дастаи Ҳоҷишариф Кӯдиев бар муқобили Басаев бо имтиёзи ипон дар як рақобати бисёрам мушкил ғалаба ба даст овард. пас аз 3 ғалаба ҷудокорони мо ба даври ниҳоӣ роҳ ёфтанд. рақобати ҷудокорони дигари дастаи Ҳоҷишариф аз ҷумла Раҷабов бо Сулаймонов ва Мансур Раҳмон бо Якушев доир нашуд, чунки натиҷаи ин ду рақобати боқимонда ба нишондодҳои умумӣ таъсир гузошта наметавонист, зеро дастаи Ҳоҷишариф бо ҳисоби 3-0 пешсаф буд. паҳлавонони бошгоҳи варзишии Ҳоҷишариф дар муқобили варзишгарони Локомотив Грин Ҳилли Налчик ба пирӯзӣ анҷом доданд.